салому алайкум дӯстони азиз, салому алайкум бародарон. Ман ҳастам бо шумо доктор Беҳрӯз. ҳамеша тансиҳат хонаво бошед. Дӯстони азиз, дидем ҳолати бародара бениҳоят бародарам сахти задагӣ ҳастанд ки ду бадбахте ки мақсад малдаван задагиам бародарони азиз, дар ки ҷое ки ҳастем ҳамавақт як кас нагардем. ду каса се каса группа гардем. вақте ки як мағз ба шумо ҳамла мекунад, илтимос худтона эҳтиёт кунед. фаъли бадбахто рӯзи нҳуми май бародара задагиян, бародари мо ҳолати вазни қарор дорад. дӯстони азиз, рози Димитров масалан ҳамун ду каси, якташ гражданин Россия, якташ масалан гражданин Молдавия. Лесо ҳамира ҳуй карданиянд. Масалан ба кадом баҳонае ҳамин бачаҳои преступникора ҳуй карданиянд. бародаро, аз шумо эҳтимолан хоҳиш мекунем ки если что агар ки мо зулму нарасед, бародарш агар зулмши нарасед, илтимос адвокати юрист чизе ҳаст неси, илтимос кӯмак кунед ин бародарон масалан ҷазо бинанд. бародар бовар кунед, дар ҳолати вазни қарор дорад. пешониш устухонош ҷи аллакай бениҳоят дар ҳолати вазни қарор дорад, шикастагӣ ҳамаҷониб рӯи равӣ. масалан ака дар видео нишон дода намешавад, вале барои ки масалан ютуб маҳкам мекунад хеле видеоро, илтимос аз шумо хоҳиш мекунем ин видео барои мо доказателство нест. если вдруг агар отказ кунад, ин видеоро мо нишон медиҳем. илтимос бародаро, агар ягон кӯмак ягон чиз дар кор бошад, илтимос хизмати худро расонед. бародар мо дар шаҳри городи Димитров қарор дорад. илтимос бародаре ки дар городи Димитров қарор дорад, илтимос чиз намонед, бародара дастгирӣ кунед. аллои меҳрибони нигоҳбонтон бошад. тансиҳат хонаво бошед.